Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо, ҳама каса бародаро як борида хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо баҳри шумо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас. Навора фақат бародар тохира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мисли ҳар вақта меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат бародаро, барои дастгириётон, барои лайкотон, фикротона ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. Гапа зиёд намекунем, мо мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза бародаро, марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. Навори имрӯзаро сар мекунем, ҳама каса рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Toyota RAV4 соли барориш 1999, кузофи универсал. Авио мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад бензина газ, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Фақат мешин мошина гуфта ҳай мекунӣ, камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд бародаро ва нархша боша гуфтестай 30 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 208 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта муомила дора, савдорам мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Leganze соли барориш 1997, кузофи седан. Авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорфта, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нест. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 10 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 69 000 рубл бародаро. Харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад, алиша мешавад ба ягон намуд мошин. Вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997, кузов хетчбек. Мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензина газай, коробкаш механика. Мошин гуфта 4 баллони нав дора, 1 сола ҳуҷҷат дора. Мошин состояниш супери бада, ягон камбудӣ надора. Дар роҳш пулқатияй фавран фурӯхта мешавад гуфта сум дар хӯрай. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 32 500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 226 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта муомила дора, бо арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш кадай бародаро, мошина занг занед, ай даст натен. Чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G соли барориш 1998, кузов седан. Авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегам мотор прастояй, техас мотор 1 сола ҳастай. Балонош навай, нахаду мегири, фақат мегарди, камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад гуфта. Айни ҳол мошин бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд ва нархша боша гуфтесай 35 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 243 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад, бисёри бад не, камтар арзон мекунем ша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994, кузов седан. Мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензина газ, коробкаш механика. Мошин гуфта ҳамаш созай, 4 баллони 1.80% дора, камтар кори беруна дора гуфта, дига айб надора, хадавои нав, кадаги 4 амортизаторша алиш кадагем, акклиматорш навай, ҳуҷҷат надора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтесай 32 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 222 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта алиш мешавад, арзона мекунем ша. Алиш мешавад гуфта вариантҳо боша пешниҳод кунед. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародаро, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1994, кузов седан. Мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини хӯли, коробкаш механика.
мошин автои моторша нав кардаги коробкаш аст дараҷа ҳуҷҷатҳои яксола ҳастай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтесаи соҳибаш 23 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 159 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи арзон мешавад, алиша мешавад вариантҳоро гуфтаи мебинем, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. бародаро канали моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. ҳафтум мошини фурӯшии Opel Astra G соли барориш 1998 кузуфи хэтчбек. объём мотор боша ГШ сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд соҳибаш. д электропакет дорад, печкаш, кумрай, кондитсионер дорад, леки кор намекунад. калонкош зури бадай хулоса мошин нормалия газ ва бензин қади ҳардуш қади мегарда камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтесаи 36 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 250 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародарот ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 кузуфи седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд соҳибаш, як сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар ва нақша боша гуфтесаи 32 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 222 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора бо арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia соли барориш 1996 кузуф седан, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд, як сола ҳуҷҷат дорад, салон тоза, мотор нав, коробкаш ҳам навай, акклиматор нав, чашкиёш варид надорад. мошини камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад гуфтаи. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтаиса 17 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 118 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи камтарак арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли барориш 2005 сол кузуф седан, мотор 7.0, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, хадавои мотор, коробка 100%, ҳуҷҷатҳо 16 моҳи дига ҳастай гази евро 4 дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтеса 40 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад бародаро 278 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи арзон мешавад, алиша мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1995 кузуф седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш, механика. мошин гуфтаи ҳолаташ беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, бензини холӣ, ҳуҷҷатҳо солона кадага мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. сурош нафурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Вахш қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 33 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 229 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора бо арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2115 соли барориш 2004 сол кузуф седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш, механика. мошина гуфтаи сасаниш созаи танировка документош буд мешавад ба наздикӣ, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтеса 13 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 93 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Vectra A соли барориш 1994 кузуф седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш, механика.
мошин тоза ба маънияе гуфтае дурушам тоза хушрӯвай дайра баг дора камбудӣ нестай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи ёғон ва нархша боша гуфтесай бародаро 23 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 159 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзонам мекунем шав. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то вақта тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошед. дастгирия бародаро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошем бародаро худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.